گروه 201 انگلیسی را با دسته عنوان جوانان روی صحنه می‌خوانیم. дар озмуни мазкур намояндагони бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Турсунзода, намоянда аз Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода ишрок карданд. донишҷӯёни коллеҷи омӯзгорӣ ба ду гурӯҳ тақсим шуда тибқи шартҳо баромад карданд. донишҷӯёни коллеҷи мазкур ҳамаи шартҳоро бо маҳорати баланд иҷро намуданд. бахусус шарти рақс ва сурудхонӣ ки аз ҷониби донишҷӯён бо маҳорати баланд иҷро гардид, писанди хотири ҳозирин шуд. ҳайати ҳакамон ба иштирокчиён холҳои сазоворо гузоштанд. баъди натиҷагирии озмуни Тоҷикистон хонаи умеди ман, ғолибон аниқ шуда бо ифтихорномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз шуданд. бояд таъкид намуд ки озмуни мазкур дар арафаи таҷлили ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъбаст мегардад. ғолиб донистем дастаи ҷавонони гурӯҳи 201 забони англисӣ бо 50 хол ва дастаи ворисони Турсунзода 45. агар шумо дар ҳамон саволе ки мо пешниҳод кардем ҷавоб медодедтон баробар буд. ғолибони озмун ки аз ҳисоби донишҷӯёни коллеҷи омӯзишгоҳҳои шаҳри Турсунзода интихоб мегарданд, ба даври ҷанбастии озмун рохат мегиранд. Шукрло.